ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тж. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд хонаҳои нав раво карданд ки мо қабул кардем. пешкаш шумо мекунем ки бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон фирма чизе ки барои фурӯхтан бошад, барои реклама кардан, маърамат сурат маълумота дар WhatsApp имои мо рӯй кунед. мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст ки бе ниҳоят хонаҳои арзон аст ки аз 50-60 сомонӣ сар мешаванд. аз шаҳри душанбе, аз шаҳри бохтар, ваҳдат, ҳисор, рӯдакӣ, территория клуб, обшим аз ҳамаи ноҳияҳо ва шаҳри душанбе ҳам ҳастае. тариқи кредит ва алиши ҳам ҳастае. барои навора то охираш тамошо кунем, ба видеои навори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор аст. мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 баробар аст ба 173 сомонӣ. навора салонаки маърамат рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе, дар пойтахт, дар ноҳияи исмоили сомонӣ гуфтагастай соҳибшон. наздикии мактаби 60 садиқ масҷид бозорам наздикае. ҳамагии 5 шотиқ замин астае ки 14 хона кардагия. дӯстон азиз ки як ошхона, баня, дегдонхона, аловхона, обшим гедаш маҳкам дорад. хона сохтмонаш нопра астае ки сохтмони нав кардагия аст ва временка хона ҳам дорад. дарахтони мевадиҳанда обсу дарушон астае. боз дар поёни ҳамин хона боз яктага заминам астае ки 3.5 сотиқ заминае ва яшам фурӯхта мешавад. нархи хона мегӯяд обши мегӯяд $45,000 ва заминаш аделни $25,000. бениҳоят ҷойи хуб дар мегӯяд соҳибшон. ҳамаи шароитош муҳайё астае. наздикиш дар мактаби 62 садиқ бозор масҷид ҳастае. хоб ин ҳамин рақамошон астае. билайн позитсияни кор мекунад ва дуюм рақамошон номери расӣ астае ки инашам кор мекунад. обшим ҳар ду рақамо 24 соат кор мекунад. рақамо дуюмаш да WhatsApp пайваст доранд. хонара чӣ хеле гуфтам ки нархаш $45,000 астае, бо арзонтар мекунанд ва заминаш аделни астае ва яш бо 3.5 сотиқ ва яш $25,000 астае. хона аделна ва замин бо дар пушташ яъне аделни астае. хоб ягон маълумот агар нафаҳмида бошед дар ҳамин рақамо шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метавонад. маърамат. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ астад. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи хуросон, дар деҳаи селхоз гуфтага астад, назди бозори нав. дар ҳамҷа дута хона астае ки якташ хонаи коробка астае ва якташ хонаи тайёр астае ки ҳардушон фурӯшиае. дута хона замину ва дарошон аделни. ҳамагӣ 8 шотиқ замин астае ки ду дар хона кардагии тайёр астае ки як калидор ванна дар дурунаш, яъне хоб ҳоҷатхона дар берун, хоб яъне баня қати калидораш дар дуруни хона. даруни хонаҳо ремонт кардагӣ астае ва дигари хонааш ҳам ҳамин хел астае ки 8 шотиқ замин ду дар хона қати калидор ва ванаш қати. як хонааш тайёр астае ва як хонаи дигааш яъне коробка астае ки ино замину хонаҳошон аделни, яъне ки дута хонаи фурӯшӣ астае ки ҳардушон нархошон бо маслиҳат. якташ арзон астае ки беремонте ва яктагаш ремонтдор астае ки инашам арзон карда метиҳанд. ҳардуш нархошон бо маслиҳат. гирду ванаш дар одамо зиндагӣ дорад. обсӯечам астае ва наздикии мактаб ва бозор мегӯяд соҳибшон. деҳаи селхоз наздикии бозори нав. ин ҳамин рақамошон аст. мегафон позитсияни кор мегӯяд, ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд, ҳамаш 100% мегӯяд. дар ҳамин рақамо занг зананд, бештар маълумотшон фаҳмода метиҳанд. боз такрар мегӯяд, як хонааш тайёр астае ва як хонааш яъне коробка астае. ҳар ду хонаҳо аделни фурӯхта мешаванд. агар якҷоям харед, якҷоям фурӯхта мешавад. ҳар ду заминоша якта мекунед, яъне ки қарибан 16 сотиқ мешавад, чанд қа мешавад. ҳардуша якам харида метавонед. ин ҳамин рақамотро занг занед, ба шумо арзон карда ва бештар маълумотша мефаҳмонанд. лайкотона фаромӯш накунед ва ссилкаи навора дар WhatsApp имо падисаш кунед. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ астад. дӯстон ки қарор дорад дар территорияи душанбе, ноҳияи рӯдакӣ яъне ленинский район, дар кирпичини айканал мегӯяд, боло пеши гимназия. ҳамин хел навистиянд гимназия ва 5 микрорайон. бениҳоят ҷойи худ аст ки ин хона тариқи кредитам мешавад. ҳозир фаҳмода метиҳем. ҳамагӣ 3 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 14 хона кардагии тайёрае ки як калидор ва баня ошхона дурун шуда. даруни хонаҳо ремонтҳои замон намекардагӣ, дар тирезаҳои нав, берунш ҳамаш қоидавӣ кардагӣ астае ки медаро зиндагӣ мекунӣ. ду дар хонааш мегӯяд ремонт кардагӣ аст, ду дар хонаи дигааш яъне фақат падъабои шикатор монтаж кардагӣ тайёр аст.
хона дастрош мегад фурӯхта мешавад бо нархи 139000 сомонӣ боз арзонтар мекунанд ва тариқи кредит тариқи алиш ба мошина мешавад. Агар шумо мошина дошта бошед болои мошинитон пуламтиен алиш мешавад. тариқи кредитам ва яксола қарзам дода мешавад. хоб ин ҳамин рақамҳо мегафоншона пасистани кор мегиранд ва дар рақамҳошонам имо ватсап пайваст доранд. аз ҳама хуб аст дар ҳамин рақамҳошон занг занед чӣ маълумоте ки мехоҳед ва чӣ саволе ки дорен тиенша. хона беҳтарин ҷода одамо зиндагӣ доранд гирду ванашда хонаи навсох ҳамаш 100%. марамат занг занед. чорум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон бояд агар хонаи фурӯшӣ ҳастад ки дар ноҳияи Хӯросон дар деҳаи Қазириқалъа гуфтага ҳастад соҳибшон. ноҳияи Хӯросон деҳаи Қазириқалъа ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёра ки 2 дар хонаш яъне дарун ба дарун мегасад обшим 2 дар хонаи калон калон дарун ба дарун ва обсветаш. хоб як тае дига мегад хона отдельный анҷомхона дегдонхона яъне бо семен блок тайёра. фақат болоша мегад мепӯшонед тамом яъне бо отдельна анҷомхона дегдонхона яъне бо семен блокати бардоштагия. документҳои хона мегад 100% обсвет дорад. фақат мисол ҳамин дегдонхонаша болоша маҳкам мекунед медоред фақат зиндагӣ мекунед обшин ҳозир одамо уже зиндагӣ дорад дар инҷа уже айни ҳол як оила зиндагӣ кардааст 100% яъне ки соҳиби ҳамин хона просто сум дар кор мешавад бо хонара фурӯшда мондиан. нархи хона бениҳоят арзон аста ки 85000 сомонӣ ки ин қадар арзон 8 сотиқ замин 3 дар хона дарони хонаҳо дарун ба дарун боз як камар дигар санг ҳамин хелам дорад. дарахтҳои навниҳол шинодагӣ. хоб ин ҳамин рақамҳои россияи пакистани кор мекунад ва дар рақамҳошонам имо ватсап пайваст дорад. кадоме ки мехарам мегӯяд наличи бо муомила арзон мекунем. маърамат бештар маълумот ва пурраша аз рақамҳои россия гирен имо ватсапам пайваст дорад. аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотона фаромӯш накунед гузорем ва силкаи навора дар ватсап имо падисаш кунед. панҷум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон ки бояд агар хона ки тариқи кредит ва тариқи қарза мешавад. қарор дорад дар территорияи душанбе ноҳияи рудакӣ ленинский район гардиши повороти ёвон гуфтага аст яъне деҳаи ҳасанобод. гардиши ёвон ва ҳасанобод ҷои хуб да мега ҳама одамо зиндагӣ доранд. ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардагӣ. дӯстон азиз ки хона шкатур монтаж кардагӣ ҳастад. агар ки шумо нархи наво тоғрӣ гирад дар тирезаша ҳамаша часпонда метавонед ки уже тайёра. боз як ним камаз дига қум ва санг шебенам хеле чизоам дорад. гирди хона полни худ маҳкам обанбор дорад ва дар пушти хона мехай дига замин ҳастад. раҳаш яъне ки хуб аст то ҳамин пеши хонара раҳи мошингард дорад. шкатур монтаж ҳамаш кардагӣ тайёр аст. обанборам дорад. дастрош мегад фурӯхта мешавад бо нархи 140000 сомонӣ ки бо арзонтарам мешавад. тариқи кредитам мешавад ва тариқи алишӣ ба мошинам мешавад ки шумо агар алишам дошта бошед мошин болои мошинто сумтен ҳамин хелам вариантам дорад. дӯстон азиз ҳамин рақамҳошон аста мегафон кор мекунад кадоме ки сум кадоме мегирад арзонтар 140000 сомон арзон метиҳанд. тариқи кредит ва алиш ба мошин маърамат занг занед. шашум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон квартираи фурӯшӣ аз территорияи душанбе пойтахт дар ноҳияи шоҳмансур гардиши колхози россия гуфтага аст соҳибшон. хоб духонага квартира аст ки дар 12 ошина қарор дорад 40 квадрати метр бо ремонтҳои замонавӣ таъмин. обсвет ҳаст. хона мегӯяд бо ҳамаи чизи чораш яъне фурӯхта мешавад. ҳамаи чизо чораш катӣ. ошхона баня ҳоҷатхона термис кондитсионер стиральная машина яъне ки бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд мефурӯшем. квартира дарунаш тоза ремонт кардагӣ аст. дар наздикиш ҳамаи чизои лозимӣ ҳаст. гардиши колхози россия гуфтага аст соҳибшон. лифтам дорад. дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 310000 сомонӣ боз арзонтарам мешавад. хоб ин ҳамин рақамҳо мегафоншон аст. кадоми шумо ки мехаред занг зада аз ҳамин рақамҳо бештар маълумота гирен. дӯстон азиз ногуфта намонад ки шумо дамагар ҳамхари рекламаҳои квартираи фурӯшӣ хона мошин техника замин чизе ки барои фурӯхтан бошад мо реклама мада мегузорем. сурат маълумота дар ватсап имо мо роӣ кунед. лайкора гузоред ва силкаи навора дар ватсап имо подписаш кунед. ҳафтум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон ҳафтум хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи фархор дар деҳаи уртабоз гуфтага аст. тарафҳои молбозор мегӯяд баромадан тарафи
дасти чап мешавад, мегӯяд соҳибшон. Ҳамагии 6 сотиқ замин маҳсул дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, обсвет, ошхона, баня, кухнӣ, 2 хона, 1 калидор, кухнӣ, баня, ремонт дорам. Мегӯяд як хонаи ремонтдорӣ, як хонаш мегӯяд неки ремонт надорад. 3 дар хона, 2 дар хонаш тайёр аст ва 1 дар хонаш нея. Дастфирошро мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 130 000 сомонӣ, ки боз арзонтар мешавад. Дар комментар аз заказ кардан ва хоҳиш карда буданд, ки аз территорияи Фархор мо хона пешкаш кардем, бари шумо хонае, ки шумо бисёр суроғ карда будем. Агар ки ба шумо ки маъқул бошад, намери рақамошон аст мегафон кор мекунад, занг зада бештар маълумотша аз рақамошон гирем. Кадом намуди ки хонае ки ба шумо лозима нависед, мо ҷудо карда дар видеои оянда пешкаштон мекунем. ҳаштум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар тарафҳои Зиракӣ гуфтагӣ аст. ҷамоати Зиракӣ, деҳаи Зарқала, маҳаллаи Чорводор меган ё ки Сомониш меган, ҳамин хел навистиам. дутан ном доштае. ҳамагӣ 8 сотиқ замин астае, ки 3 дар хона кардагӣ тайёр дӯстон аст, ки як ошхона, баня, кухнӣ, веранд ҳастае. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, навес, оғулхона, каҳдон, дарахтони мевадиҳанда, обшим ҳамачӣ ва як тая дига мегӯяд бочкаи об, яъне ки обчикунӣ ҳам дорад, яъне барои оба намедонам барои чуфтагӣ астае, обши дорад. Наздикиш дар мактаб, беморхона ҳамаш наздикае. Дастфирошро мегӯяд мефурӯшад бо нархи 100 000 сомонӣ, ки боз ягон сум арзон мешавад. Хай хонаи арзон аз территорияи шаҳри Кӯлоб бо нархи 100 000 сомонӣ. Агар ки шумо харидори аниқ бошед, намери рақамошона занг занен, як бори дига маълумоти аниқша гирен. ягон ҷои маълумотша агар мо хато фаҳмода бошем ё ки неправилна, як бори дига бо занг зада аз соҳибашон маълумотҳои аниқша гирен. дӯстони азиз, мо рекламада мегузорем, ки чӣ намуди шумо хона дошта бошед. Хонае, заминаe, мошинаe, техника, ягон фирмае, дар WhatsApp имо суратша роҳӣ кунед. ҳамин хонаи фурӯшӣ дар имзои навор буд. то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.